Гӯш кун, аз нотаи ки навоз? Аз нотаи ки? Аз нотаи ки? До, ре, ми, фа, сол, я, си. Ҳамин ҳафта нота аст. Бо ин нотаи чиашро аз куҷо пайдо кардӣ ту? О, ин ҳафт нота буд. Ҳоло ҳашт нота шудагӣ. Ҳамин илми мусиқида тағйирот надароварда буданд, боз кадом донишманде пайдо шуда бошад чӣ? Албатта! Медонӣ он донишманд ки? Кӣ? Ман! Ман нотаи киро ихтироъ кардам. Охир ин нотаи ихтироъ кардаи ту дар ягон садопардаҳои асбобҳои мусиқӣ вуҷуд надорад. Ҳамина медонӣ ту? Ман медонам, медонам ки дар ягон асбоби мусиқӣ ин нота нест. Ин нота бештар дар мағзи баъзе аз сарояндаҳое ҳаст, ки сурудҳоро бозхонӣ мекунанд. Яъне аз кӣ мехонанд? Хуб, ту муайян кун. Майлаш. Нола кун, эй нола кун, ё зулфакоташона кун. Тағои Мурод, хушбахт кун, ай нола кун, ё зулфакоташона кун. Нола кун, эй нола кун, эй тора та ҷур кун аввал. Торам ҷур, садоям камтар ноҷур. Эй, тора ҷур нест. Медонӣ барои чӣ тора ҷур нест? Барои чӣ? Барои он ки имрӯз барои чӣ мо бояд нола кунем? Баръакс, имрӯз рӯзи ханда аст. Мо бояд хушҳолӣ кунем, хурсандӣ кунем, чунки имрӯз рӯзи ханда аст. Дар рӯзи ханда бояд ана ин сурудро бояд хонем, а? Бале, аз нотае ки ана ин сурудро бояд хонем. Як ханда кун, эй гул, як ханда кун, эй гул, як ханда кун, эй гул, лаби хандоната садқа, эй ғунча даҳон зираи дандоната садқа. Як ханда кун, эй гул, як ханда кун, эй гул. Салом, тамошобинони азиз. Салому дуруди пурмеҳри моро бипазиред ва тӯли чанд лаҳзае ки бо мо ҳастед, аз намоиши дидании оинаи дилкушо лаззат баред. Ин навбат намоиши мо бахшида ба рӯзи ханда оғоз мегардад. Ва мо бо ҳазлҳои шакарини худ шуморо шод хоҳем сохт. Мехарем, чӣ гуфтӣ? Овам бударина. Ов, се, мева. Ана. Не, мада, то гӯшта нагирем. Аввал гӯшта гирем. Ё, ахра чеснок гирем, чеснок намешавад. Гӯшта. На, торта ман. Не, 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 моне, моне, мада. Аввал гӯшта. Аввал гӯшти куҷо омад инҷо? Гӯшти мурғ аст. Не, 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 мада, аввал гӯшти мурғ. Бина, қанд, не, қанд, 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 қанд. Не, моне, мада. Моне, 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 гӯшта бигирем. Э, мада, ҷоша ёфтем. Хуб. Аввал гӯшта мегирем. Ҳамин гӯшта ки гирифтем, ба омода ҳама че мегирем. Рафтем. Аниқ. Аниқ, раҳмати калон. Бале, хуш омадед, апаҷон. Бале. Мада, о, гӯшта шушунда, шушунда. Салом алейкум. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Марҳамат, марҳамат. Бед. Ака гап не, гӯшта. Ака гӯшта чанд карде нархи гӯшт? Гӯшт 75 сомон. 75 сомон. 75 сомон мана. Акаҷон, як чи арзон кунед? Охе ҳама мағозаи арзон гӯштфурӯш, ҳамин моем арзон мефурӯшем. Ман медонам, ака, мо дидаву дониста ки ҳама гӯштҳои хушнуд, гӯштҳои шумо барои камтар арзон кунед, ака. Арзон кунед. 73 ака барои шумо ина. Э, намеша қимат мард, ака 73 е не намеша ака. Бо як чи дига ака поёнтар, як чи дига. Оға чанд кило мегирем? Ман қачаи пансоли, қачаи пансол. Не фаҳмидам, ака, аввал шумо гап чанд арзон мегирем, мо гӯем чанд кило мегирем, ака. Ина 70 майлаш ина рӯи хотир. 70, 70. Ним кило, ака. Ним кило? Ним кило. Устуғондор ё беустуғон? Э, беустуғон, гӯшти лаҳми мулоим аст. Ассалому алайкум. Устуғон ҳамеша. Ассалом. Э, шогирд, салом, салом. Ҳамин янгат хати гӯштгирӣ омадем. Э, кори нақс кардем, нақс кардем. Лаҳмоша гире, лаҳмоша. Иқа равғанам партоед. Гӯшт гирифтед? Устуғон надошта боша, ака қассоб. Ана, ана мисозай, ҳа. Э, ака. Лаба. Ҳамун рона бардор. Анам рони. Вая анам рона. Рони калона. Ӯ мардак устоди хизмати бузург кардаги мода. И ба ҳам ҳамин мансабу вазифаҳое ки расидем, ҳамин одами табаррукати хизмати бузург кардаган ино. Бардоред, ман маблағ шава метавам устод. Ина барои мо шуд. Бале, бале. Дар кор набуд. Дар кор набуд. Ҷони ғанимат устод. Марҳамат. Дар кор набуд. Ташвиш кашид. Не, хизмати шумо бисёр бузург устод. Чанд сомон шуд? 1300 сомон. Ина баркашида будед охир, чанд? А, баркашида. Саломат бошед. 1000 чанд гуфтед? 1300. Ана шумурда бинед. Саломат бошед. Ин хизмати бузурги устод буд ки мо ба ин мартабода расидем. Дуруст аст? А, дуруст аст. Бақия лозим нест. Майли, хуш омадед. Устодҷон? Лозим набуд. Марҳамат, саросиматар ама. Раҳмат, раҳмат. Хона биёем. О, туям биё. Раҳмат кало, раҳмат кало. Хуб. Дар кор набуду. Акай қассоб? Лаба. Ин гӯшт чанд сомон шуд? Оя, зиқ нашавед, ангаҷон, устода бепул пулаша додам. Не, хай, я пурсем гуфтем чанд сомон шуд? 1300 сомон. 1300 сомон? 1300 сомон. Акай қассоб, намеша ки шумо ҳамина пулаша мода медоде? Зафар, ман як савол дорам. Хуб. Одам кадом вақт механдад? Ҳолам аз гирья гузашт, механдам мегӯям. Шояд дуруст бошад. Вақте ки дар хона чизе хӯрданӣ набошаду сахт гуруснаи ҳолат аз гирья гузаштааст, чӣ кор мекунӣ? Баъди гирья механдӣ. Ҳамин ҳолат бо афандӣ рӯй додааст. Ба хонааш гурусна меояду аз занаш нону қаймоқ хоста мегӯяд: қаймоқ фоидаи калон дорад, шикамро сер, меъдаро пурқувват, рӯдаро мулоим мекунад. Шумо дар хона кай нону қаймоқ дида будед ки имрӯз талаб мекунед? Мегӯяд занаш норозиёна. Набуданаш беҳ, мегӯяд афандӣ. Қаймоқ шикамро дам, меъдаро ноором, рӯдаҳоро суст мекунад. Занаш ҳайрон шуда мепурсад ки мардак, ба кадом гапи шумо бовар кунам? Афандӣ ҷавоб медиҳад: агар дар хона қаймоқ бошад, ба гапи аввала гуфтаам бовар кун, набошад, сони гуфтагиам ҳам дуруст аст. Ман ҳам як латифа дар бораи ҳолам аз гирья гузаштан нақл мекунам. Хуб. Зани камбағале дар тараддуди аз хона берун рафтан шуд. Шавҳараш мепурсад ки куҷо меравӣ? Зан бошад мегӯяд ки дар хонаи ҳамсоя чӣ мусибате будааст, равам таъзия гӯям. Мард гуфт: дар хона барои кӯдакон чӣ аст бихӯранд? Гуфт: дар хона на орд аст, на намак, на ҳезум, на равған, хулоса ҳеҷ чиз нест. Мард бошад гуфт: пас мусибат дар хонаи мо аст, ту куҷо меравӣ? Дар натиҷаи ҷустуҷӯи оперативӣ аз тарафи шӯъбаи корҳои дохилии мо якчанд ҷиноятҳоро ошкор кардем ки дар 50% ӯ дасти ту аст. Кани насаб? Сангов. Сангов, дуруст. Ном? Сангалӣ. Номи падар? Сангинмурод. Камтар ҷум. Зодгоҳ? Сангпари боло. Сангпари боло. Кадом ноҳия? Сангвор. Инашам дуруст. Қулфи дари магазина ба чӣ шикастӣ? Бо қайроқсанг. Қайроқсанг. Қайроқсанг як ҷо ёфтӣ? Устои сангтарош. Устои сангтарош. Сангворда сангтарош ҳаст, санга гирифтам, қайроқсанг буд. Э бародар, ман нафаҳмидам, ту барои чӣ ба санг сару кор дорӣ? Мо авлоди сангуфоем, очамам Сангчагул ном дорад. Кани аку як қаҳрамонита нақл кун. Ҳамроҳи кӣ дуздӣ кардӣ? Дар мағоза чӣ буд? Чӣ дуздидӣ? Кани? Рафиқ сардор, иҷозат? Иҷозат. Рафиқ сардор, падару модари дастгиршуда омадаанд. Агар иҷозат бошад, ба назди шумо дароянд. Иҷозат аст, биё. Итоат. О калат калаи самбақача, о фикри ҳамин падару модара кунӣ намешавад. Ассалому алайкум, Рафиқ Сардор. Созӣ. Сангали? Рафиқ Сардор, шави дароз, рӯзу шаб кор мекунем. Либоси ира бин, либоси мара бин, Сардор. Ина ба ҳамин саҳар қати патинка наёфтум, ин ҳамин дари дига даҳим барфу борон омадам. Худо бигира кор. Ка, ором, ором шавед, ором шавед. Шумо дар шӯъбаи корҳои дохилӣ қарор доред. Чӣ рафторае? Бо таълиму тарбия ай хурдӣ масъулияти падару модар аст. Аз хурдӣ кардан дар кор, баъд дар пеши чашми мо ин корро накунед. Ман чанд боро гуфтум ки э бача мактаб бихон, хати бачаҳои бегона нағар, ина оқиба очаш пуштӣ мегирифт. Бахшиш, мо ҳамина камтарак эрка калон кардем. Я бачаакаи Сангали агнош мегузаште. Рафиқ Сардор, хаягон ҷаримаи сабук. Ин ҷарима надорад. Дар пеши қонун ҷавоб мегӯяд. Бинобар ин масъулияти падару модар аз хурдӣ тарбияро сар кардан дар кор. Ина аби очаш, ин сари либоси бача аби як бор пурсидӣ ки акҷо гирифтӣ. Бахшиш, аку мо ҳами Сангалиҷона камтарак эрка калон кардем. Я бачаакай Сангали агнош гузаре хай. Дидеда, эркагӣ ба чӣ роҳ мебарад? Сангали, ту садқаи ҳамихе падару модар шавӣ. Ту як фикри падаратро накардӣ ки бо пойафзоли канда ба назди ту омадааст? Ман фикри падарама кардам, лекин дар мағоза андозаи инҳо ягон либос наёфтам. Оинаи дилкушо давом дорад. Давом дорад. Мо хурд будем, санаи 1 апрел кӯшиш мекардем касеро фиреб диҳем. Ё дигаре ба гапи мо бовар намекарду ин рӯзро рӯзи дурӯғгӯён меҳисобиданд. Оё дурӯғ гуфтан ҳам ягон кори бузург аст ки ин рӯзро ҷашн мегирифтанд? Бале, дурӯғи маслиҳатомез беҳ аз рости фитнаангез гуфтаанд. Вале чун умри дурӯғ кӯтоҳ ки ҳаст, ҳамон сана ҷашн гирифтана умраш тамом шуду рӯзи ҳазлу шӯхӣ эҳё гашт. Ҳатто пеш вақт дурӯғгӯю дурӯғпардозҳое буданд ки маошу мукофотҳо мегирифтанд. Ин хелашро аз ту бори аввал мешунавам. Хуб, як дурӯғгӯю як дурӯғпардоз будааст. Хуб, дурӯғгӯ дурӯғ мегуфтаасту пардозгар дурӯғи ӯро пардоз дода рост кунонда ба подшоҳ бовар кунонда инъом мегирифтааст. Як рӯз ҳарду баҳс карданд. Дурӯғгӯй гуфт: ту аз пушти дурӯғи ман калонӣ мекунӣ. Пардозгар гуфт: рав, агар ман аз пушти дурӯғи ту калонӣ мекарда бошам, дигар ман бо ту шарик не, худам нони худамро ёфта мехӯрам. Пагоҳ дурӯғгӯй худаш танҳо ба боргоҳи подшоҳ рафт. Баъди салом алайк гуфт: подшоҳи олам, дирӯз як ҳодисаи аҷиберо мушоҳида кардам. Подшоҳ гуфт: хуб, марҳамат, гӯй кани чӣ ҳодиса будааст? Дурӯғчӣ гуфт: сагеро дар авҷи осмон дидам ки бо шитоб парвоз мекард. Подшоҳ хашмгин шуда гуфт: чӣ хел забонат ба ин дурӯғ гашт? Дурӯғ ҳам ба эбаш будагист я ҷалод, бар ина бадор каш. Пардозгар ки аз пушти дар гӯш мекард, зада даромаду ассалому алайкум подшоҳи олам, худаш чӣ гап гуфта пурсид. Подшоҳ гуфт: ин шарика дурӯғе гуфт ки ҳеҷ ба ақл рост намеояд. Мегӯяд ки саг дар осмон парвоз мекунад. Гапаш рост, гуфт пардозгар. Он сагро уқоб бардошта буд ва бо шитоб парвоз мекард. Подшоҳ бовар кард ва дурӯғгӯй аз марг халос шуду ба ҳунари дурӯғпардоз қоил шуд. Ин қиссаи ту бисёр ҳам қиссаи ҷолиб аст. Лекин воқеае ки бо ман рух дода буд, аз ин ҳам дида ҷолибтар аст. Тамошо мекунем. Салом алейкум, ака. Бо ту? Помидор дар помидор, ака. Э, ту мара қимоб кардӣ, мефаҳмӣ? Ака, ҷанҷол накунӣ, помидор те, ман мерам ҷо шавқ намест. О, чӣ хел ҷанҷол накунам? Э, ҷонам дар нуки биним расид. Э, як моҳ шуд ту помидор дорӣ, помидор дорӣ гуфта қимоб кардӣ мара, мефаҳмӣ? Аз дастаи нами помидор, помидор дорӣ гуфтани туя. О, ту медонӣ инҷа дорухона, инҷа сабзавот. Ман хондам навистагӣ ки дорухона таркиби помидор дая витаминҳо ҳаст, ҳаршам дору. Витамин фарқаш чи? Э, гӯш кун, э, биро рав аз инҷа. Надорем помидор мегӯям, намефаҳмӣ? Надорем. Ҳамин шумо қатъи умуман гап зада намешада, не ки ҳамин. Ассалому алайкум. Салом алайкум. Ҳамин доруҳоя дар дигар аптека наёфтам, ака. Чӣ дору боша ин? Ин доруҳо, ака, ино мода ҳаст. Ҳаст? Ҳа. Гирам? Ҳо. Ҳозир, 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 як дақиқа, як дақиқа. Ин якта. Не, айнаш гирифтам, ака. Айн гирифтӣ? Айн гирифтам. Инашам ёфтам. Ана ваяш нест. Кадомаш? Ана ози дорем да, рӯи хата бинам да. Инами ана анамеш нест. Ин мана ин ба фикрам. Мана охи ҳамин. Не, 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 як ҳарфаш хатоя иҷода. Ҳамин инам иҷо. Ман хонда натонистам. Чӣ навишта ки хонда натонистам. Ҳамин хоне чӣ навиштаги? Мана анами ҳамин ҷа чек дар ҳамин нависаги, ҳамин ҳамин ай охи ака. Не, ҳамин аз шумо хонда медодед. Дору намете, ҳамин хонда те. Чӣ навиштаги? Инҷа чӣ? Абу Али? Бахшиши зиёд. Номи духтур буда ин. Пеши духтур рӯй кардам, бахшиш назди шумо барои дору омадем. Инҷа Абу Али мекардаги ин фамилияш чие ин? Шуд фаҳмо. Раҳмат. Раҳмат ака. Салом алайкум ака. Во акаҷон, ҳама ҷо кофтам ку, дар ягон ҷо помидор наёфтам. О, наёфтӣ дар дорухона аз куҷо меёбӣ помидор? Хай гуфтам як шумо пайдо кардем. Надорам, надорам, намефаҳмӣ? Охи мегум ку, сад дари баста, як дари кушода, як ҳамин даргоҳ. Ту инсон ҳастӣ? Тоҷикия мефаҳмӣ? Медонам. Надорам мегӯям, намефаҳмӣ? Помидор мо намефурӯшем. Бозор рав. Инҷо шумо ахмақ, шумо рӯйрост ахмақ кардед? Не, не, ахмақ кардед. Газак дар. Газак нашуда. Биро, биро аз инҷа. Биро. Дорухоначи? Ҳа, дорухоначи? Безор кардак барои як маст шуда. Салом алейкум. Ҳа, ва алейкум ассалом. Ту соз нағз? Раҳмат ака, раҳмат. Гӯш кун, ман ба ту дору барои астма гуфтам. Хай. Ту ба ман свеча додӣ, ман свечаи туро чӣ кор мекунам? Ту савод дорӣ, хонда метавонӣ ё ки не? Ака, мо савод дорем, мебахшед, лекин дар ин ҷо мо ду нафар кор мекунем. Ина ба фикрам дигар нафар ба шумо додагӣ. Ба ман як дору астма деҳ, зудтар ҷон. Майлаш, майлаш, ҳозир як дақиқа. Астма бошад. Ана астма. Бақияшро деҳ. Бақия ҳозир. Майлаш, хай. Майлаш. Барои як маст шуда инам помидор хар. Помидор овардем барои ин бадмаст. Салом алейкум бародар. Салом алейкум. Омадӣ? Омадем ака. Ана помидор, помидор дорам. Овардам помидор. Помидор амон ака. Ина помидор ёфтам ака. Харбуза дорӣ? Ханда ба лабҳои туро, нозу адоҳои туро, ягон нигоҳҳои туро, ай ҷон ки дорад, ай ҷон ки дорад, ай ҷон ки дорад, ай ҷон ки дорад. Халқи тоҷик дорои фарҳанги хеле ҳам пурғановат аст. Хушбахтона дар адабиёти мо зиёд нафароне хидмат карданд, то ба тариқи ҳаҷв қалам зананду ин жанрро бой гардонанд. Тамоми шоиру нависандагони мо қиссаву панду ҳикояҳои ҳаҷвӣ навиштаанд. Мисол, шайх Муслиҳиддин Саъдии Шерозӣ ҳаҷвнигор набуд, вале навиштааст ки шахсе ҳама шаб дар сари бемор гирист, чун рӯз шуду бимурду бемор бизист. Бале, ҳаҷвӣ аст. Бале, хеле моҳиронаву дилнишин қиссаҳоро нигоштааст ва ҳикояеро ин ҷо ман нақл мекунам. Чӣ гуфтӣ? Марҳамат. Ҳикояро аз рисолаи дилкушо дар барномаи оинаи дилкушо мешунавем. Шахсе меҳмонеро дар зери хона хобонид. Нимашаб садои хандаи ӯро аз болохона шунида пурсид, ки дар он ҷо чӣ кор мекунӣ? Меҳмон хандида гуфт: дар хоб ғалтидам. Соҳибхона гуфт: ӯ мардум аз боло ба поён ғалтанд, ту аз поён ба боло чӣ тавр ғалтидӣ? Меҳмон хандида гуфт: ман ҳам барои ҳамин механдам. Ин мардака чӣ шуда боша? Ин қадар фикр фурӯ рафтай. И бечора ҳами ҷавониша ай даст додаю дар фикр фурӯ рафтай. Э мардаке, ё ки ягон гапи дигае чӣ? Пир ки шудай, корҳои қаллобӣ кардагиҳош, мардума фиреб кардагиҳош на дар хотираш расида, дар фикр фурӯ рафтай. Чанд бор гуфтам: эй мардак, фиребгарӣ накун, мардума фиреб накун. На ба хешу табор унс гирифт, на ба ҳаққу ҳамсояҳо унс гирифт. Ё ки духтарчаи фотиҳа карем, дар фикри тӯй ғалтида бошад. Боз тӯйкунӣ осон неста юхӣ. Не, ин мардак дига дард дора. Ин мардак чӣ дарде дора, ки чашмша намекана? Ина фаҳмидан дар корай. Ҳозир ман мефаҳмам и дарда. Ё ки дина қатъиями ҳамсоя ҷанг кард. И ҳамсоям чизе ки аз даҳанаш биромад гуфтак. Нав гапҳои ҳамсоя таъсир карда бошаша. Қак мардаки ғамхӯрам набуд, ба гапҳои ҳамсоя парвоям намекард. Ман и кора хе намемонам. Ин мардак ҳолиам дар фикр фурӯ рафтагиай. И чӣ дарди дига дора ин мардак ба фикрам? И агапҳои ҳамсоя хафа шуда боша. И дина ҳамсояи дасти рост гуфт, ки кори ту фақат хушомадгӯӣ, ту як косалесӣ. Не, гапҳои ҳамсояам аҳамият намедод ин мардак. Иҷа дига гапа, ин мардак дига дард дора. Ма и кора ихе намемонам. Ози мефаҳмем таги гапа. Э мардак, охи чӣ дарду алам дорӣ? Охи чӣ дарду ғам та айма паноҳ мекунӣ? О чашмота калон калон кушо, э мардак. Чӯ шумо ҳама ғаму дардтон айма паноҳ мекунед? Э занак, э хаб ку муша гирезодӣ. Хайр, хайр, то боздид нашавад дилҳотон ганда. Хайр, хайр, то боздид, то дидори оянда. Хайр, хайр, то боздид нашавад дилҳотон ганда. Хайр, хайр, то боздид, то барномаи оянда. Тамошобинони азиз, дар фарҷоми барнома ба шумо таъби хушу болида, хотири шодро таманно дорем. То барномаи оянда шоду пирӯз бимонед.